Ассалому алайкум аҳли тамошобинон. Шумо дар канали Маъмур Азия ҳастед, бо шумо Маъмурҷон Суванов. Имрӯз 25 октябр, якшанбе, қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ Ҷилико. Имрӯз съёмка кардем буқои майдаву калон, ғунаҷино ва говои ширте. Марҳамат, видеоро тамошо кунед. Камбудиҳое ки дар видео ҳастай, дар комментарий бинависед. Видео маъқул шава, лайк монед. Касе ки дар канал меҳмон аст, подписаться кунад. Видеоро сар кардаем. Буқаи зотдор 9,5 ҳазор мега, бо муомила дора. Ҷои шудаш 8700 гуфтеста, савдо рафтест. Ина буқаи калони тайёр 16 000 гуфтеста, бо муомила дора. Ина бозор то 12 000 нарх када ина. Ина буқачаи майда майда ай 5,5 ҳазор сар мешава то 6 000, ҳар сеш як хел нарх. Ютуб. Аз на сарош буқачаҳои нормальный ай 5,5 ҳазор сар мешавад. Детаи дигаашо нишон медиҳем. Наи ҳардушам 5,5 ҳазорӣ. Ина соҳибаш. Бачаи нормальный. Ино бачаи средний 6500 мега, бо муомила дора. Ина бозор 6200 нарх кидаиста. Ина дигариша 6400 нарх кидаистада, соҳибиш надода ин. Ина буқаи калон 14 000 мега, бо муомила дора. Ина бозор 10 000, 11 000 нарх кидаиста, соҳибиш надода ин. Буқачаи майда 5600 мега, бо муомила дора. Бозор 5100 нарх кидаиста. Ина буқа, буқаи симентал 25 000 ай, бо муомила дора. На буқаи калон 11 000 мега, бо муомила дорад. Бозор чанд кадай, намедонам. Ба фикрам, бозор нарх накарда вале. Буқачаи майда 5200 бо муомила дорад. Бозор 4800 нарх аст. Буқачаи нормалӣ. На буқаи средний 6700 ҷои пулгириш мега, ина 6600 сомон нарх шудиста. Ба инда 100 сомон мо моли савдо рафтиста. O'rtacha ho'kizchalar bunisi 5000, bunisi 4,5 mi? Bunisi 4,5. 4,5 5000. Ikkita ho'kiz. Буқачаҳои майда майда ина ҳар душа 7200 гуфтеста ина ҷои пулгириша 7200 ҳар душ. Буқаи зоттор 5200 мега бо муомила дорад. Bozor necha qilyapti aka? Necha qilyapti bozor? Bozor 4600 narx kedishdi. Ya buqa 9,5 бо муомила дорад. Бозор 82, 83 то 85 нарх kedishdi. Не аспи нар ай 5 сола гузаштагия 6 солада рафтиста ина. 14000 мега бо муомила дорад. Буқаи калон 13000 мега бо муомила дорад. Бозор 12000 нарх кедишта. Yog'najinlar 4500 dan yana savdosi bor. Bozor mana qorasini 4100 narx qilyapti, bunisini 39 narx qilyapti. Yaxshi toza o'najinlar. Mana parador bunajin 7500 yana savdosi bor. Bozor 6300 narx qilyapti. Bironta tug'magan buni hali. Xunaji mol. Govi shirdi, bachash xunajin 12 litr shir гарант хати. 8000 савдо када истодаст. Ака, ҷавоб метем ширушта. 88 боша бигӣ ба. 88 боша хуш. Гови ширте бачаш буқача. 5 литр, 10 литр шир ярузда. 7700 нарх карда истодааст бозор. Buni bolali sigir. Nechinchi bolasi bu? Ikkinchi bolasiga. Bolasi buni ajin. Ertalab 6400 narx qildi, hozir 6000 qilyapti. Suti 2 litrdan 4 litr bir kunda.